ضمن برگزاری ҳамоиш пешниҳоди прокуратураи генералии ҷумҳурии тоҷикистон вобаста ба раванди татбиқи стратегияи миллӣ оид ба муқовимат бо терроризм ва экстремизм барои солҳои 2021-2025 ва таҳлилу баррасии корҳои анҷомдодашуда дар ноҳияи шаҳри нав ба самъи ҳозирин расонида шуд. Аз ҷумла дар пешниҳод якчанд муваффақияту камбудиҳое ки ҳангоми амалигардонии стратегияи мазкур дар ҳисоботҳои қаблан ирсол гардида муайян карда шудаанд, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия муваззаф карда шуд ки ҷиҳати беҳтару хубтар иҷро намудани бандҳои стратегияи ҷумҳурии тоҷикистон оид ба муқовимат бо терроризм ва экстремизм барои солҳои 2021-2025 ва нақшаи амал оид ба амалисозии он корҳои амалиро ҷоннок намоянд. Дар баробари ин дар ҷамомат доир ба масъалаҳои муқовимат ба паҳншавӣ ва пешгирии идеологияи ифротгароӣ ва терроризм, ҷилавгирӣ кардан аз роҳу усулҳои ҷалби ҷавонон ба созмонҳои ифротӣ, инчунин бурдани корҳои фаҳмондадиҳӣ байни сокинон вобаста ба рӯй наовардан ба фарҳанги бегона, монеа нашудани волидон барои идомаи таҳсили фарзандон, аз ҷумла духтарон, ибрози назар карда шуд. Зикр гардид ки дар робита ба пешниҳоди прокуратураи генералии ҷумҳурии тоҷикистон дар тамоми муассисаҳои таълимӣ гӯшаҳои иттилоотӣ бо ҷойгир намудани маводи алоқаманд ба экстремизм ва терроризм таъсис дода шаванд. Инчунин барои роҳ надодан ба таълимоти ғайриқонунии динии кӯдакон, таъмини ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои қонунӣ, пешгирии беназоратӣ, бепарасторӣ ва ҳуқуқвайронкуниҳо дар байни ноболиғон тадбирҳои мушаххас андешида мешаванд. Терроризм ва экстремизм яке аз зуҳуроти номатлубе мебошад ки тамоми кишварҳои ҷаҳонро ба ташвиш овардааст. Дар ин зимн ҷиҳати муборизаи дастҷамъона бар зидди ин раванд ҳамкории мутақобилаи судманд байни идораву ташкилотҳо ва созмонҳои байналмилалӣ зарур шуморида шуд. Ҳамин тавр дар фароварди ҳамоиш барои ҳарчи беҳтару хубтар иҷро намудани бандҳои стратегияи ҷумҳурии тоҷикистон оид ба муқовимат бо терроризм ва экстремизм барои солҳои 2021-2025 ва нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия мавзӯъҳои мубрам мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуд.